дар Русия шаҳрванди Тоҷикистонро аз 7 нафар кӯдаконаш 20 соат ҷудо намуданд. Русия: шаҳрвандони Тоҷикистон ба муҳлатҳои дароз маҳкум гардиданд. Тоҷикистон яке аз фасодзадатарин кишварҳост. Ӯзбекистон: ҷаллоди Андиҷон мушовири вазири вазорати корҳои дохилӣ таъин гардид. санаи 19 декабри соли 2017 аз тарафи кормандони полиси вилояти Тюмени Федератсияи Русия, шаҳрванди Тоҷикистон модари серфарзанд ҳомиладор, ки номаш Саноат мебошад, номаш тағйир дода шудааст, аз хонааш равуда шуд. Дар истиқоматгоҳи шахсӣ 7 нафар кӯдакон, ки сину солашон аз 1 то 12 аст, бе назорати калонсолон танҳо мондаанд. Чӣ тавре ки сомонаи ura.ru хабар медиҳад, кормандони полис ба Саноат ваъда доданд, ки пас аз тафтиши санадҳояш ӯро ҷавоб хоҳанд дод. 2 нафар кормандони полис маро бо нақлиёти хизматӣ ба бокс бурданд, ки воқеъ дар кӯчаи Максим Горкӣ ҷойгир аст. телефони дастиамро ба кӯдакон партофта рафтам, мабодо маро ҷавоб надиҳанд, ба шиносон занг бизананд. модар на пагоҳӣ ва на рӯзона баргашта наомад. бинобар ин духтари калонӣ ба назди шиносҳояшон бирафт. онҳо кӯдаконро таом дода таскин доданд. модари кӯдаконро соати 8 бегоҳии рӯзи дигар озод намуданд. чӣ тавре ки Саноат нақл намуд, ӯро дар бокс як шабонарӯз нигоҳ дошта, барои хӯрдани кулчаҳои қандӣ ва доширак доданд. 7 нафар кӯдакон бошад, дар он замон дар хона танҳо монданд. Саноат аниқ намуд, ки аз ӯ талаб намуданд ҷойи боздоштеро, ки дар он ҷо ӯ қарор дошт, ба ҳеҷ кас хабар надиҳад. гӯё дар хадамоти полис қарор доштани ӯ қайд нашудааст. тӯли 12 сол мешавад, ки Саноат дар Тюмен зиндагӣ ба сар мебарад. дар шакли қонунӣ дар Тюмен аз қайд гузаштан имконият надорад. ба ман миёнаравон таклиф намуданд, ки санадҳоямро барои супоридан ба шаҳрвандии Федератсияи Русия кӯмак кунанд, вале ҳаққи хизмат ба миқдори 70,000 рубли русӣ талаб намуданд. ман ин қадар пул надорам, мегӯяд модари кӯдакон. чӣ тавре ки ваколатдор оиди ҳуқуқи кӯдакон дар вилояти Тюмен Андрей Степанов хабар дод, эҳтимол аст, ки бо қарори додгоҳ занро бо кӯдаконаш аз кишвар депортатсия кунанд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии вилояти Тюмен оиди ҳодисаи рӯйдода маълумоте дода натавонистанд ва хоҳиш намуданд, ки барои тафтиши фактҳои овардашуда дархости расмӣ ирсол намоянд. ҷавоби дархост то ҳол наомадааст. чӣ тавре ки Интерфакс иттилоъ медиҳад, додгоҳи ҳарбии ҳавзавии Москав 6 нафар шаҳрванди Тоҷикистонро бо айби бофташуда гӯё тайёрӣ диданд дар содир намудани таркиш дар ноҳияи Люберцияи Москав соли 2016 айбдор дониста ба муҳлатҳои аз 12 то 18 сол аз озодӣ маҳкум кард. решил принять участие на территории Сирийской Арабской Республики в деятельности Международной организации Исламское государство. айбдоршавандагон дар содир намудани ҷиноят айбдор дониста мувофиқи ҷинояташон ба Латипов 12 сол, Муминов 18 сол, Самардини 18 сол, Ҳасанов 18 сол, Ҳикматуллои 13 сол, Юлдошев 12 сол аз озодӣ маҳрум намуданд. дар колонияи низомаш сахт ҷазо таъин шавад. қарорро рӯзи панҷшанбе ифода намуд судя Игор Семин. طبق қарорнома судшавандагон бо 6 моддаи кодекси ҷиноӣ айбдор дониста мешаванд. инчунин иштирок намудан дар ташкилоти террористӣ, ғайриқонунӣ пайдо кардан ва нигоҳ доштани маводҳои тарканда айбдор дониста шудаанд. дар рафти ҷараёни судӣ додситон талаб намуд, ки ба айбдоршавандагон аз 12 то 16 сол ва пардохти ҷарима ба миқдори 400,000 рубли русӣ ба ҳар як айбдоршаванда ҷазо таъин шавад. ёдрас мекунем, ки солҳои охир парвандаҳои ҷиноӣ бофташуда нисбати муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷониби мақомотҳои қудратии рус ба роҳ монда шудааст. кремл механизми ҳалли ҳамаи намуди муаммоҳои дохилиро коркард намуд ва ҳама намуди рӯҳияҳои эътирозиро дар ҷомеа бо воситаи гӯён хавфи терроризм бартараф намуд.
зеро воситаи мазкур мардуми Русияро бар зидди душмани умумӣ муттаҳид месозад. Тоҷикистон дар рейтинги Transparency International ба 10 нишондод фурӯ рафта, мавқеи худро бад намуд. Ҳамин тавр дар рейтинги қабули коррупсия Тоҷикистон аз мавқеи 151 ба мавқеи 161 фурӯ рафт. Ҳамагӣ рейтинги Transparency International 180 кишварро дар бар мегирад. Санаи 22 феврал Ташкилоти байналмилалии оиди вокуниши коррупсия Transparency International 22 индекси қабули коррупсия соли 2017-ро нашр намуд. Дар индекси мазкур кишварҳои ҷаҳон бо ҷадвале аз 0 то 100 балл баҳогузорӣ карда мешаванд, ки дар ин ҷо 0 маънои дараҷаи баланди сатҳи қабули коррупсия ва ба таври мувофиқ дараҷаи ниҳоии коррупсионӣ будани мансабдорон дар сектори умумиро ифода менамояд. 100 бошад дараҷаи пасти қабули коррупсия буда, тибқи усули ташкилот маънои бидуни коррупсияро ифода менамояд. Ҳамин тавр Тоҷикистон бо 21 хол дар 161 ҷой қарор гирифт. Дар рейтинги мазкур Тоҷикистон дар паҳлӯи кишварҳои Чад ва Эритрея ҷойгир шудааст. Каме поинтар аз Тоҷикистон кишвари Туркманистон дар мавқеи 167 ҷой гирифт. Ӯзбекистон дар 157, Қазоқистон дар 122 ва Қирғизистон бошад дар 135 ҷой қарор гирифт. ҷолиби диққатон аст, ки соли 2017 дар Тоҷикистон даҳҳо кормандони баландпояи хадамоти зидди коррупсионӣ ба ҳабс гирифта шуданд, яъне муборизони коррупсия худ коррупсионер буданд. вазифаи ҳар як роҳбар дар машварати интихоботии ҳукумати Ӯзбекистон санаи 27 феврал вазири вазорати корҳои дохилӣ Пойлод Бобоҷонов оиди ба мансаби мушовири худ таъин гаштани Алматов баёнот дод. Тибқи баъзе хабарҳо Алматов вазифаи фаъолияти ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи коррупсия дар хадамотҳои қудратиро бар ӯҳда дорад. Дар гузашта Зокир Алматов хадамоти вазорати корҳои дохилиро 14 сол идора намудааст. Пас аз воқеаҳои андӯҳгини машҳури Андиҷон, ӯ аз вазифаи вазири вазорати корҳои дохилӣ сабуктӯш гаштааст. Yo'q, to'xtovsiz o'qni yog'dirish. Uni qo'lida qurol yo'q edi. Mana Алматов ҳама вақт ҳамсафи наздики Ислом Каримов ба шумор мерафт. Дар тӯли бар ӯҳда доштани мансаби вазири вазорати корҳои дохилӣ, сиёсати хомӯш намудани ҳуввияти исломиро дар кишвар дастгирӣ намуда, дар амалӣ гардонидани ин сиёсат фаъолона иштирок варзидааст. Дар рӯйхати тасвибие, ки аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо пас аз ҳодисаҳои Андиҷон қабул гардидааст, номи ӯ рӯйхати 12 мансабдоронро сардорӣ мекунад, ки ба онҳо даромадан ба қаламрави Иттиҳоди Аврупо манъ шудааст. Ба гуфтаи тадқиқотчии Human Rights Watch дар кишварҳои Осиёи Марказӣ Стив Свердлов, Зокир Алматов ба чунон ҷиноятҳои вазнин алоқадор аст, ки муддати кӯҳнашавӣ надоранд.